ассалому алайкум атони азизинда саломат хонуда сарбаланд бошед. блогерҳои хоҳарои ки ҳастанд ку дар ҳамин интернет касе ки маро мебинед ку ба комментариҳое ки ба шумо суханҳои қабеҳ менависанд ку аҳамият надиҳед. ба ҳар кас аҳамият надиҳед. Барои шумо қисса карданиям ки модарам ман нақл мекардам ба мо ки як мард чӣ қадар ибодаткунанда будааст, шабу рӯз ибодат мекардааст. Баъд ҳамсояе чӣ доштааст? фоҳишатан фурӯш. Як шаб амн дари фоҳишаро шамол мепушояд. И амин шайх фикр мекунад ки ин шаб пеши ин фоҳиша чанд кас омад. Мисли ки ин гумоновӣ бад мекунанд ку дар дари комментариҳо менависанд блогерро ки шуморо чанд хароб бурдан, чӣ коре кардан, аузубилла гапҳои бад менависанд дар комментариҳои хоҳарои тоҷика. Ман мехонам да ягон марди баранда дар мисол блогер дар гапи ноҷо наменависад магар хоҳарода менависанд. Баъд давоми қиссаро гӯш кунед чӣ мешавад. баъд ин шайх аз дунё мегузарад, дар хоб писараш медорад. Мегӯяд ки рав аз ҳамсоя бахшипурс ки ман ҷонам дар азоб аст. баъд омада аз ҳамин мепурсад ҳамсоя ки бахшипурс мегӯяд падари ман нисбати шумо гумон кардааст ки ҳамин шаб чанд кас пеши шумо омадааст. ва баъд фоҳиша мегӯяд ки ин шаб пеши ман ҳеҷ кас наомада буд, ман ин шаб тавба кардам, баргаштам аз гуноҳам. фаҳмидем? ин ҳақ аст, ин ҳақиқат, ин қисса ҳақ аст. Ман ба шумо як чиз мисол меорам. Солҳои ҷанг 93 як ҳамсояи моро мисли бародари ман ба қатл расониданд. ҳамон ҳамсоя дар хоби ман чанд маротиба даромадагӣ буд. Дар Москва будам. Дар хобам даромадагӣ буд ки бигӯяйиншон ки музоҳи маро айбон кардашанд ки ман нороҳат ҳастам. Ба бародарам гуфтам, бародарам телефон кардам Тоҷикистон, гуфтанд ки ҳамон мардак музо дорад. Рафтан ҳамон қабрша кушодан ку ҳамон қабра кашида будиям, музоҳош қати буронида будиям. Баъд музоҳош аз пояш кашиданд. Дар хоби ман дигар надаромад ҳамон одам. Дар хобам чанд бор даромад ки бигӯяд ки музоҳи маро кашиданд ки ман нороҳат ҳастам. пайғамбар гуфтанд ки хоби шумо ҳаёти шуморо хабар медиҳад, чӣ ки дар гирду атрофи шумо ҳастанд. Анаму шайхам дар хоби писараш медорад ки рав аз ҳамон фоҳиша бахшиш пурс ки ман ҷонам дар азоб аст. шумо ин қадар комментариҳо менависед, шумо фикр мекунед ки ҷони шумо дар азоб намешавад дар рӯзи қиёмат? шумо бояд ки дар ин комментариҳое ки менависед бахшиш пурсед ҳамон блогере ки комментари безеб менависед. дар ҷо менависанд ки хар тра буд, чанд кор кард, тра чанд хару чӣ кардан. блогерҳои хоҳарро чӣ бахел мекунад? хоҳарои тоҷика гапҳои паст баланд гап назанед. хоҳарои тоҷика манам модар ҳастам, манам сахт мерасад. вай хоҳар блогер аст ку, мисол манам блогер ҳастам, ваям як узви оилаи мо ҳаста, ваям як ҳамдини мо, ҳамватан, чӣ мегӯянд, ҳамкони мо ҳаста. мо медонем ки ба шумо маъқул нест. бачаҳакои хушрӯ, ба шумо маъқул ҳаст нест ку ин хости худованд аст ки ҳамин интернет пайдо шудаасту одамо дар интернет баромад мекунанд. манам ки агар ҷои кор ки медоштам дар интернет баромад намекардам. ман ин қасол дар интернет набаромадам. 20 чанд сол. интернет аз соли 2000 чанд пайдо шудагӣ буд? 10 пайдо шудагӣ буд ба фикрам, агар хато накунам. не пеш бар пайдо шудагӣ, не 2000 баъд мегӯям шумо дар 2006-7 пайдо шудагӣ буд. қариб 20 сол ман дар интернет набаромадам. акнун баромадам. сабаб дорад. ҳамон одамое ки баромад мекунанд дар интернет ҳамаён сабаб доранд ки мебароянд. я ҳунарашон нишон медиҳанд, зиндагишонро пеш мебаранд. мегӯянд ки ба ӯ хари бор надорӣ, ба ӯ хар чӣ кор дорӣ? накунед ин коротона ки яъне мисли ҳамин шайх баъд дар азоб гирифтор мешавад. ҳар яке мо чӣ кор касе меранҷонем ки мисли ҳамин шайх мешавем дар қиёмат. мо кӯшиш кунем ки мисли ҳамин шайх дар хоби ягон кас надароем, мисли ҳамсоямо музаккош дар почаш мисол ки нороҳат, дар хоби касе мисол ки надароем. фаҳмидем? не ки хоҳарои ҳамин блогерро гуфтаниям ки ба гапҳои инӯ дода нашавед. блогерҳои Тоҷикистон хоҳаро сароянда ҳастанд, раққоса ҳастанд, касе ҳастанд кордор нашавед. ҳар касе мегуфтанд компютер мусафида пеш ки гураш аъмолаш. ба гуру аъмол як кас кордор нашавем. ҳар кас дар гури худаш медорад. ҳаст. ҳар як каси мо дар нафари мо дар назди Аллоҳ таоло мо ҷавобгар ҳастем. булбул манам бародарам месарояд, ман чӣ мегӯянд, мутахассиси соҳаи дини ислом ҳастам. ба ҳеҷ кас намегӯям ки ин корро чӯба намекунӣ, ин корро бояд кунӣ. мо ҳақ надорем як касро гӯем ки ту чӯба румол намепӯшӣ, ту бояд румол пӯшӣ. пайғамбари мо асалам омада гуфтагӣ нест ягон қавмак ҳаматон биёед румол пӯшед, ҳаматон бояд ришқатӣ гардед, ҳаматон бояд. Нагуфтагиям пайғамбари мо асалам. фақат гуфтагиям ки ман хабаррасонам. ин зиндагии ман аст, амали ман аст. пайравӣ кардед, касе маро дини маро пайравӣ кардед, наҷот меёбед. пайғамбари мо масалан хабар дод, касе ки аз дини ман пайравӣ кунад наҷот меёбад. лекин ҳеҷ кас маҷбурӣ омада гуфтагӣ нестам ки ту бояд ки румол пӯшӣ, ту бояд ришк монӣ, ту бояд ки чӣ мегӯянд берумол нагардӣ. нест дар ҳеҷ куҷо. дар ягона дар ояти қуръон омад як каса бире маҷбур кунед. хабар медиҳад дар ояти қуръон ҳиҷоб фарз аст. фарзи илоҳӣ аст. лекин фарзи Аллоҳ таоло дили инсона кушода мекунад.
قبول میکند انتخاب میکنه. این مرا الله تعالی که هدایت کرد خودم قبول کردم. مرا نه پدر نه مادر نگفته که حجاب پوش. من خودم حجاب گرفتم پوشیدم. مادر من برای حج گفتن که دخترتون کلام کنید دختری زور. مادر هم گفتن که خودشون دمیره رفتن انتخاب کردن خداوند دمیره برده شما. مرا الله تعالی دمیره هدایت کرد پوشیدم حجاب. وقتی با پشت گفتم همسایه ما رو کمپیرک میگفتن. سالی 91 92 بعدی اساسر از من رفتن. ما همسایه ما کمپیرک میگفتن رو موری صفحه نمیشن. کمپیرک به کوچه ما پیدا شده، عجوزا پیدا شده، یعنی چی میگفتن بابا یگه پیدا شده. ما رو هر چی میگفتن مسخره میکردن. ما رو برای حجاب مسخره میکردن. از ایده چی اینترنت برای به حجابی آدم رو مسخره میکنن. فهمیدی؟ برای این بلاگرای محترم هیچ وقت چی نشین، غمگین نشین. یعنی ما رو کمپیرک عجوزا هر چی میگفتن برای حجاب پوشم. اشما رو برای به حجابی تو میگن اهمیت ندین. الله تعالی کسی را که هدایت کرد او خودش هم انتخاب میکنه میپوشد حجاب. کسی را که حجاب میسو ساتر برای خداوند زندگی میکنه. کسی را که الله تعالی هدایت نکرد نرسین شما. مونیشو به حالشون. پیغمبر میگه که مسلمانی واقعی کسی است که از زبانی و از رفتاری مسلمان دیگر آسیب نمییابد، ضرر نمییابد. شما ضرر میرسونین این خوب نیست. برای خودتون گناه میکنین. نظر من خب